нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд ба шумо дорои алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин дороҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи юристиҷа муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷа. Видеои имрӯзаи мо чандин хабарҳоро ба шумо пешниҳод мекунем. Бо диққат то охири видеоро гӯш кунед. Ва як чизи дигара хотиррасон мекунем ки тӯли чандин рӯз аст ки мо камтар хабарҳоро дертар ба шумо пешниҳод кардастем. Аз ҳамин хотир аз ҳаматон узр мепурсем, чунки мо ба шумо гуфта будем мо як филме ба навор гирифтастем, камтар аз пай ҳамун филм бандем ва вақтҳои бекорида инчунин аз пай барномаҳоро низ шидастем. Ба ҳамин хотир филми моро интизор бошед дар канали Юристиҷа пешниҳоди шумо мегарда рӯзҳои наздик ва умедвор ҳастем ки яке аз беҳтарин филмҳои тоҷикӣ ба ҳисоб меравад. Шурӯъ мекунем расонидани хабарҳои нав ба шумо. Аввалин хабари мо оиди ворид шудани муҳоҷирони хориҷӣ ба Федератсияи Россия. Тӯли чандин моҳҳо буд ки суҳбатҳо, гуфтушунидҳо байни Федератсияи Россия бо Ҷумҳурии Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон тӯл кашидаиста буд ва Федератсияи Россия мехост ки муҳоҷирона ба ҷумҳурии худаш дохил бигардона. Айни ҳол хушбахтона ҳамин рӯз расид ки Федератсияи Россия ба хулосае омад ки муҳоҷирои меҳнатиро боз бигардона ба кишвари худаш. И якчанд рӯз пеш президенти Федератсияи Россия Путин фармон дода буд ки роҳи осонии ҳамира тезтар биёванд ва пешниҳод кунанд барои ворид кардани муҳоҷирон ба Федератсияи Россия. Чунки қувваи корӣ дар Россия беҳад кам шидагӣ. Аз ҳамин лиҳоз Россия ҳарчанд кӯшиш кардааст ки ҷалби муҳоҷиронро ба дохили кишвари худаш зиёдтар бигардонад. Айни ҳол ҳозир як бори дигар нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед. Вазорати сохтмони Федератсияи Россия хабар дод ки ҳукумат низоми вуруди муҳоҷирон аз Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон ва Туркия барои кор дар сохтмонҳоро тасвиб кард. Файзуллин вазири сохтмон ва хоҷагии манзили Русия иттилоъ дод ки ҳукумат ба ҷалби муҳоҷирон аз Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон ва Туркия дар сохтмонҳо иҷозат дода низоми вурудро тасвиб кард. Вазир дар мулоқот бо бахши соҳибкорӣ дар палатаи савдо ва саноат тавзеҳ дод ки тасмими вуруди муҳоҷирон барои кор дар сохтмони Русия ва усули идораи дастӣ сурат хоҳад гирифт. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай. Айноми Юристиҷа муроҷиат кун, скидкат мекунад. Комиссия ба Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон ва Туркия аллакай ташкил карда шуд. Мо ин равандро ба идораи дастӣ роҳандозӣ кардем, гуфт Файзуллин. Ӯ таъкид кард ки ширкатҳои бузурги сохтмонӣ ва мақомоти маҳаллӣ бояд дархост барои вуруди теъдоди муайяни муҳоҷиронро таҳия кунанд. Феълан раванди мувофиқакунии ҳудуди 3 ҳафтаро дар бар мегирад. Файзуллин инчунин илова намуд ки баъди кушода шудани марзҳо низоми вуруди муҳоҷирони меҳнатии хориҷӣ бозбинӣ хоҳад шуд. Ин тасмим дар ҳолест ки қаблан Владимир Путин, раиси Ҷумҳурии Федератсияи Россия, ба кабинаи вазирон дастур дод ки ба масъалаи сода кардани ҷалби муҳоҷирони меҳнатӣ ба сохтмонҳои Федератсияи Россия расидагӣ кунанд. Яъне ки президенти Федератсияи Россия ба вазирон дастур дод ки ана ҳамин ҷалби муҳоҷирона ҷиддитар бинанд ва чӣ гуна муҳоҷирон метавонанд ки вориди Россия бигарданд. Аз тарафи Федератсияи Россия аллакай дар ҳамин 4 давлате ки мо номбар кардем: якумин Узбекистон, дуюмин Тоҷикистон, Қазоқистон ва Туркия. Аз Федератсияи Россия ба ин 4 давлат комиссияҳо равона карда шудагӣ ва комиссияҳои махсус рӯйхатҳои ана ҳамун шахсиятҳоро ҷамъоварӣ мекунанд, дар тӯли 3 ҳафта бармегардонанд ҳар касе ки худша номнавис мекунад. Мисол мегирем, агар
ҳар яке аз шумо агар дар деҳаҳо қарор дошта бошед, барои ин кирдора огоҳ шудантон ба раисони маҳаллаи ҷои зистихтон муроҷиат кунед. Мумкин ки ӯ шахсиятҳорам аллакай бохабар шидагӣ бошанд ва шуморо номнавис кунанд. Лекин дар бораи маблағ супориданаш ё ки насупориданаш дар и дастури президенти Россия ягон чи омадагӣ нестай. Шумо муроҷиат мекунед ва роҳи ҳалли бурдани шуморо ба шумо мефаҳмонанд. ҳамин қадара ба шумо мегӯем ки аллакай Федератсияи Россия иҷозат додагӣ ҳастад ки муҳоҷирои корӣ дохили Россия бигарданд. Инак мегзарем ба қисми ахбороти дуюмин. Айни ҳол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бештар як сухан дар гӯши мардум мерасад ки гӯё дар Ҷумҳурии Тоҷикистон касал зиёд шидагӣ бошаву кам не. Вале хушбахтона ҳар як нафаре ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад, вай худаш шахсан шоҳид аст ки дар ҳақиқат дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин беморӣ хеле кам шидагие ва барои полни ҳамин беморӣ нест шиданаш аз беморӣ ҷумҳурии мо ватани мо раҳо ёфтанаш бояд ҳар яки мову шумо аввалан қоидаҳоро риоя кунем, фикри саломатии худмона кунем ва ҳар чизе ки вазорати тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳоди шаҳрвандон мегардона, ӯ чиза бояд мову шумо амал кунем. Ба ҳамин роҳ иншааллоҳ аввалан ба хости Худованд ва баъдан ана ҳамин чизҳо сабаб мешавад ки мо аз ин беморӣ сари вақт наҷот биёвем ва аз кишвари мо тезтар несту нобуд шавад. Ҳозир мехонем нусхаи ана ҳамура бо диққат гӯш кунем. Коҳиши якбораи беморӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон нобаҳангом ва номафҳум аст, аммо мутахассисон дар ин қазия се фарзия доранд: ё омор хатост, ё аҳолӣ хонанишинанд ва ё сабабҳои тиббӣ доранд. Мақсад дар ин ҷиҳат аз сабабе ки тез ҳамин беморӣ кам шид, дар иҷа се фарзияра пешниҳод кардан. Мақсад гуфтанд ки оморе ки вазорати тандурустӣ пешниҳод мекунад, ин ё хато ҳай, ё ки аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон кам дар кӯчаҳо мегарданд ва ё сабабҳои табиӣ доранд. Мисол сабабҳои табиӣ гуфта ҳамин чизҳоро дар назар доранд ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки Ҷумҳурии Тоҷикистон кишвари худнон яке аз манзараҳои зеботарин дар рӯи дунё дорад, яке аз боду ҳавои тоза ва беҳтарин дар рӯи дунё дорад. Аз ҷиҳати табиат ҳам организми инсон маълум аст ки бақувваттар мешавад нисбат ба дигар шаҳрвандое ки дар хориҷаҳо зиндагонӣ мекунанд. ин чиз ҳамаш хости Худованд аст. Худованд дар ҳар ҷое ки шахсият қарор дошта бошад, мисол дардам метиҳад, шифошам метиҳад, лекин дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ин аллакай ба ҳама маълум аст ки аз рӯи табиат организми шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон, организми миллати тоҷик назар ба дигар миллатҳо бақувваттар аст. Мехонем давомша бо диққат гӯш кунем. Худи вазорати тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон инро бо заҳмати табибон ва риояи меъёрҳои санитарӣ шарҳ медиҳад ва дар маълумотҳои оморӣ онҳо натиҷаи табиии чораҳои пешгирикунандаро мебинанд. Яке аз сабабҳои асосии муваффақият дар он аст ки мақомоти тандурустӣ табобати дурустро анҷом доданд, корҳои фаҳмондадиҳӣ доданд ки пас аз вокуниши муносибати аҳолӣ ба амал омад. Пас аз ин рақамҳои дуруст мебошанд, гарчанде ки баъзеҳо шубҳа мекунанд, аммо гуфтан дар бораи пирӯзии комил ба ин беморӣ ҳанӯз барвақт аст. Ва боз инчунин қайд кардан мумкин аст ки ҳоло вазорати тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар рӯз ду маротиба дар бораи ташриф ба хона маълумот мегирад ва онҳо фаҳмиданд ки оё воқеан беморон ҳастанд ё ин ки не. Дигар маълумот нест, шарҳ дод табиб. Яъне ки духтурон, табибон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ман шахсан худам шоҳид ҳастам ки мисол мо дар маҳаллае ки зиндагӣ мекунем, дар микрорайоне ки зиндагӣ мекунем, рӯзҳое ки мешавад то 2 маротибара аз ҳамун поликлиника ба хонаҳо мегарданд ва ҳамарӯза ҳар рӯз 1 маротиба аз поликлиника одамо меоянд, табибо меоянд ва аз вазъияти ҳамун шаҳрвандо бохабар ҳастанд. Ба ҳамин хотир бародарони азиз бояд ҳар яки мо шумо эҳтиёт кунем, саломатиро дар ҷои аввал бимонем. бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Саволҳои шуморо ман интизорам дар инстаграми ма ё ки дар поёни ҳамин видео комментарияда бинависен. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.